салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Мо низ хуб ҳастем, дуогӯ бошед. Мо дар дохили самолёт навор карда истодем. Самолёти мо парвоз карда истодааст аз шаҳри Хуҷанд ба шаҳри Екатеринбург. ҳамроҳи ман тағоем аз деҳаи Зиндакон, тағои Исроил. ҳама тоҷикистониҳо ба салом расонед. Тоҷикистон ба пеш. Худо хоҳад дӯстои азиз дуогӯи мо бошед. Иншоалло мо Екатеринбург мерем. номеро ба кор медорад. Бисёр бародарон, бисёр хоҳаро занг задагӣ номери дастурна WhatsApp кор карда истодааст. номерои худо хоҳад мерем дар мегирдем. дуогӯ бошед, дуогӯи ватан модар бошед. Иншоалло Екатеринбург рафтем, боз навор мекунем. мо қарор дорем дар дохили Содан.